Ассалому алейкум ва rahmatullohi ва баракатуҳ. Бародарои азиз, инами докторай шумода тавсия метем. Алҳамдулиллоҳ, ҳозир худшон мефаҳмонанд чӣ коранд ва чӣ кор мекунанд ва чӣ соҳаода ҳастанд. Шуморо иншааллоҳ мефаҳмонанд. Ина ҳазратҷон марҳамат бифармоед. Ассалому алейкум ҳамшарҳо, бародарҳо. Ман доктори ҷарроҳи кӯдакон дар шаҳри Екатеринбург, дар улица кӯчаи Минамиёчик 62 поликлиника фаъолият бурдам. Дар ин ҷо ҳамчун доктори ҷарроҳи кӯдакон, ҳам доктори уролог, ҳам ортопед коркарда сирӯем. Бо дар клиникаи хусусии Кузнецова онҷо ҳамчун уролог, ҳамчун хирург кор мекунем. Агар ягон ёрдам дар кор боша, ягон кас ба ягон муҳтоҷӣ боша, айдаст мо омодагӣ корро мекунем. Марҳамат, агар ки ягон чӣ боша, ба ҳамин сайт қати ҳамин бародарро меёбем. Ай номеро насиб боша, ҳаминҷои Номерошона мегузорум, бародаро, номерошона мегузорум. Занг мезанем, бо қачон ҳамсӯҳбат мешем. Хай одами хондагӣ бо фарҳанг мефаҳмидагӣ на ҷои коршон тоза озода, мисол шитаги коршон анҷом додаистанд. Чӣ нашод кӯдакон мисол занг бизанем, бо ёрдамтон мекунем. Ина ман худам ҳама қатар мешиносам, ҷам қатар одам дорам, омода пешам меомада, ака гуфтам хеле проблема шуда, кӯдак гражданин Россиян, мисол гражданин Россиян набошам, бо ёрдам мекунем мардак. Ҳамин тоҷикои хина бениҳоят дастгирӣ мекунам. Ман як бор дигам дида будам, инҷо омада будам, дигар кӯдакои тоҷикан дастгирӣ кардистанд. Бародари тоҷик монай, биёен занг бизанед, номерошона агар дар кор боша мана бинависем, ман дар компютари номерошона равон мекунам. Номерошона дар ман ҳаст. Город Екатеринбург, ҳамин тарафҳои Таганский ряд каси медонад. Барои даст ҳалол кардан ана темболи хаднатӯй мекунед, мебаред даста ҳалол мекунад. Саломат бошед дӯстои азиз. Бо иншааллоҳ ки агар дар кор боша, бо хушук карда видео карда, бо хеле бо иншааллоҳ шуморо мепартоем. Саломат бошед. Аллоҳ баракатон метиҳад.